Яке аз оятҳои қавӣ ва бузург дар Қуръони Карим ин ояти 60-уми сураи Ғофир аст, ки чунин аст: Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим, удъуни астаҷиб лакум, яъне ба ман дуо кунед то дуои шуморо қабул кунам. Яъне Худованд мегӯяд, ки барои ман дуо кунед то ин ки дуои шуморо қабул кунам. Ин ба монанди як шартномае аст ва Худованд инҷо мегӯяд, ки шумо ба ман дуо кунед ва ман ба дуои шумо ҷавоб медиҳам. Яъне ки шарт ҳамин аст. Барои он ки Худованд ба дуои мо ҷавоб диҳад, мо бояд ки дуо кунем. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтаанд, ки ҳар гоҳе ки банда ба сӯи Аллоҳ дуо мекунад, Худованд ба дуои ӯ ҷавоб медиҳад ва дар ҷавоби дуо Худованд ба банда ҳамон чизеро ки, яъне ки вақте ки шумо дуо мекунед, ягон чиз аз Худованд талаб мекунед ва Худованд дар ҷавоби дуои шумо ҳамон чизеро ки шумо мехоҳед медиҳад, ё ин ки чизи дигаре ба монанди ҳамон медиҳад ва ё ягон балое ки барои шумо омаданӣ буд аз шумо дур месозад. Яъне ки вақте ки ҳар як инсон дуо мекунад, Худованд аз ҳамин се яктоашро ҳатман ба ҳамон нафаре ки дуо мекунад медиҳад. Мисол, вақте ки шумо дуо мекунед ки Худоё ба ман фалон корро насиб гардон, ё ба ман инро ато намо ва ғайра ба монанди ҳамин, агар шумо дуо кардед ва барои қабул шудани дуои шумо ягон монеае набошад, Худованд ҳатман бо яке аз он се ҷавобҳо ба дуои шумо посух хоҳад дод. Якум, ё шумо ҳамон чизеро ки мехостед, Худованд ҳамонро барои шумо медиҳад. Яъне ки шумо агар фалон корро мехостед, Худованд шуморо ба ҳамон корро барои шумо насиб мегардонад. Ё ин ки ягон чизи дигар мехостед, Худованд ҳаминро барои шумо насиб мегардонад. Дуюм, ё ин ки агар ки шарти якум нашуд, он чизе ки шумо мехостед Худованд барои шумо надод, Худованд онро бо чизи дигаре ба монанди он ба шумо медиҳад. Яъне ки агар шумо фалон корро мехостед, Худованд барои шумо дигар корро насиб кард. Ва ин ҳама беҳуда нест, зеро ки Худованд беҳтар медонад, ки кадоме аз онҳо барои шумо фоиданоктар аст. Зеро ки мову шумо ояндаро намедонем, лекин Худованд аллакай медонад, ки кадом аз ҳамин корҳо, кадоми ҳамин чизҳо барои мо фоиданок аст. Барои ҳамин ҳолатҳое шуданаш мумкин, ки шумо дуо мекунед, лекин дар ҷавоб Худованд барои шумо як чизи дигареро насиб мегардонад, ки аз он чизе ки шумо талаб мекардед ба хело ва хело хело фоиданоктар аст барои шумо. Ва сеюм, ё Худованд дар ҷавоби дуои шумо ягон мушкиле ки дар оянда барои шумо омаданӣ буд бартараф мекунад. Яъне ки Худованд ба шумо он чизе ки мехостед намедиҳад, ё ин ки онро бо ягон чизи дигар илова намекунад ва иваз намекунад ва барои шумо дар ҷавоби дуои шумо ягон мушкиле ки, ягон офате ки ё ягон балое ки омаданӣ буд ба сари шумо, ҳамонро аз сари шумо дур месозад. Яъне ки ин ҷавоби дуои шумо аст ва дар ҳама ҳолат шумо бефоида намемонед. Яъне ки дуои шумо ҳам ту ба боду ҳаво намеравад, ҳатман ба дуои шумо ҷавоб гирифта мешавад. Яъне ки агар барои қабул шудани дуои шумо ягон монеае набошад, Худованд ҳатман ба дуои шумо ҷавоб хоҳад дод. Вақте ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам инро ба саҳобагон мегуфтанд, яке аз саҳобагон инро фаҳмиду гуфт: агар ҳар як дуои мо ба мо фоида меоварад ва мо боз ва боз ҳам аз Худованд бисёртар талаб мекунем ва боз ҳам бештар дуо мекунем. Баъдтар Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам табассум карданду гуфтанд, ки Худованд бузургтар аз оне аст, ки шумо талаб доред. Яъне ки вақте ки саҳобаҳо шуниданд, ки агар дар ҳар як дуое, ки мо мекунем, барои мо фоидае бошад, онҳо гуфтанд, ки пас мо боз ҳам ва боз ҳам бештар дуо мекунем, боз ҳам бештар талаб мекунем. Яъне ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ин ҳол табассум карданд ва гуфтанд, ки Худованд бузургтар аз оне аст, ки шумо талаб доред. Яъне ки ҳар чӣ қадаре ки шумо талаб мекунед, талаб кардан гиред. Барои ҳамин ҳеҷ гоҳ барои дуо кардан вақти худро дареғ надоред. Ҳамеша дуогӯ бошед, ҳатто дар корҳое, ки ба назаратон корҳои ночиз менамоянд, дар онҳо низ аз Худованд дуо кунед ва талаб кунед, ки шуморо дар ҳамон кор муваффақ гардонад. Ва яке аз олимони гузашта мефармояд, ки ҳар чӣ қадар аз фарзанди одам бисёртар ва бисёртар талаб кунӣ, дар охир вай аз ту дилбазан мешавад. Яъне ки шумо аз ягон кас ягон чиз талаб кардан гиред, имрӯз як рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз, 4 рӯз ҳамин тавр талаб кардан гиред, пурсидан гиред, пурсидан гиред, ахир шумо дар дили вай мезанед. Ва ӯ мегӯяд, як рӯз меравед, боз ҳамин талаб мекунед, лекин вай барои шумо ҳамин чизро намедиҳад ва дар ҷавоби шумо ҷавоби рад мекунад шуморо. Ва ҳатто то ҷое рафта мерасад, ки вай бо шумо дигар суҳбат намекунад, дигар гап задан ҳам намехоҳад. Барои чӣ? Барои он ки шумо фақат талаб мекунед, талаб мекунед, талаб мекунед. Лекин ҳар қадаре ки аз Худованд бисёртар талаб кунӣ, Худованд боз бисёртар туро дӯст медорад. Яъне ки агар аз одам ҳар чӣ қадар бисёр талаб кунӣ, вай аз ту безор мешуда бошад, лекин ҳар чӣ қадар бисёртар аз Худованд талаб мекунӣ, Худованд туро боз бештар ва бештар дӯст медорад. Ва ин силсиларо бо як васияти Оиша разияллоҳу анҳу ба анҷом мерасонем, ки фармуданд: агар риштаи пойафзоли шумо канда шавад, аз Худованд талаб кунед, ки ба шумо риштаи наверо ато намояд. Зеро агар хости Худованд набошад, шумо соҳиби ришта ё пойафзоли нав нахоҳед шуд. Ин дуо монанди он ки дар назар оддӣ менамояд, дар назди Аллоҳ ночиз нест. Зеро бо ин шумо боз ҳам бештар исбот мекунед, ки ҳар як кор танҳо бо хости Худованд мешавад. Ва ҳамчунин шумо тасдиқ мекунед, ки шумо банда ҳастед ва ба ӯ эҳтиёҷ доред. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.